Кия е вайқати Мадина? намедонам. Байрочка? Ҳей, Мадина, иҷа биё. Ҳозир миём. Аҳа. Ҳей, чӣ хеле бачо? Ке вайхушуча? Дугонам чӣ буд ки? Парендора? Чӣ хел бачо мақуланша? Ҳей, саволборо накунен? Бура яъни қишку? Майли ҳамҷа бестен. Бахшиш дугонаҷон, ҳеҷ гап не. Хай, парендорӣ? Я вақт доштам, ҳозир надорум. Чӣ тари бачата маъқулай? Танаш набояд тату дошта боша. Тату? Чӣ гуфта ту гуфтак? Ис яъне мегумша? Бо бояд бача машқӣ боша. Бачаҳои машқӣ. Чӯ кардишам аё? Тамом? Не, бо бояд рақс кардатонам. Чӣ рақс гуфтак? Чӯ кардишан вай бачаҳо? I'm Millie Rock on any block. I'm Millie Rock on any block.